صبح 8 августи соли 2008 дар Осетияи ҷанубӣ бо садои тирпаронии нирӯҳои гурҷӣ оғоз ёфт. ҳамин тавр ҷанги 5 рӯза миёни Русияву Гурҷистон шурӯъ шуд ки то ба ҳол тарафҳо дар сарзадани он ҳамдигарро гунаҳгор мекунанд. аз оғози солҳои 90 Гурҷистон бо ду минтақаи ҷудоихоҳ Абхозистон ва Осетияи ҷанубӣ ки дар амал бинобар пуштибонии нирӯҳои Русия мустақил буданд, муносиботи мураккаб ва аммо дӯстонаро ҳифз кардааст. дар соли 2008 Гурҷистон эҳтимоли шомил шудан ба НАТО-ро баррасӣ намуд ва ин боиси авҷ гирифтани низоъ шуд. Русия ба Абхозистон нирӯҳои иловагиро фиристод. президенти он вақтаи Гурҷистон Михаил Саакашвили ин амалро ҳамчун талоши ғазби анклав арзёбӣ намуд. ба ақидаи мо аз лиҳози ҳуқуқӣ он чизеро ки рух дод бояд ҳамчун ишғол, аммо он чизе ки дар ҳамин лаҳзаҳо мегузарад бояд чун амалҳои хашин қабул кунад. баъди чанд моҳи ташаннуҷи авзо ва тирпарониҳо вазъият аз таҳти контрол берун шуд. дар Тифлис мегуфтанд ки нирӯҳои Русия ба Осетияи ҷанубӣ дохил шуданд. Москав дар даргириҳои низомӣ Гурҷистонро гунаҳгор намуд. мо ҳаракати даҳҳо дастнишондаҳоро тавассути нақби рокс ки Русияро бо Гурҷистон мепайвандад мушоҳида кардем. дар маҳаллаҳои аҳолинишини Цхинвали ва аз ҷумла дар манотиқе ки берун аз низои Осетияи ҷанубӣ аст, тирандозии мудаввом ҷараён дорад. мардуми осоишта ва гурҷи таборҳо ба тарки минтақаи низоъ дар Осетияи ҷанубӣ шурӯъ карданд. 10 август нирӯҳои гурҷӣ ақибнишинӣ карданд, вале дар ин вақт фронти нав боз шуд. тонкҳои Русия хоки Абхозистонро убур намуда ба дараи Кодор, ягона минтақае ки зери идораи Тифлис буд, ворид шуданд. ҷанг фаротар аз ҷумҳуриҳои ҷудоихоҳ рафт. нирӯҳои русӣ ба гори берун аз қаламрави Осетияи ҷанубӣ наздик шуда шаҳр ва пойгоҳи низомиро тирборон намуданд. аз 20 нафаре ки дар пойгоҳи низомӣ буданд, танҳо 2 нафар зинда монд. ҳоло мо ҷиянамонро дафн дорем. як даст ва як пояш канда шуд ва чашмонашро себ диданд. аз ӯ духтари 10 рӯза боқӣ монд. даргириҳои низомӣ ба хусус дохил шудани нирӯҳои рус ба Гурҷистон боиси нигаронии раҳбарони кишварҳои ғарб шуд. амали ин ҳафтаинаи Русия саволи ҷиддиро дар бораи ҳадафҳояш дар Гурҷистон ва дар ин минтақа ба миён меорад. ин амали Русия нуфузи байналмилалиашро коҳиш медиҳад. онҳо муносиботи Русия бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Аврупоро зери зарба мегузорад. 12 август президенти вақти Русия Дмитрий Медведев нақшаи ҳалли осоиштаи низоъро ки бо ширкати Иттиҳодияи Аврупо таҳия шуда буд, эълон кард. бо ин вуҷуд ҷанг поён наёфт. ҳамон оиди қатлу қонуншиканиҳо хабарҳо мерасанд. баъди як ҳафта нирӯҳои рус ба берун шудан аз горӣ шурӯъ карданд. дар Москав мегуфтанд ки ба хуруҷи нирӯҳои низомӣ абарқудратҳои ғарбӣ пофишорӣ намуданд. баъзе гурезаҳо тавонистанд ба хонаҳояшон баргарданд, аммо чунин имконият бо ҳамин ба даҳҳо ҳазор нафари дигар даст надод. низоъ камтар аз як ҳафта идома кард, вале паёмади давомдор дошт. русия истиқлолияти Осетияи ҷанубӣ ва Абхозистонро эътироф кард ва бо ин норозигии раҳбарони ғарбиро ба вуҷуд овард. нирӯҳои Русия мисли қабл дар ҳар ду қаламраве ки Тифлис онҳоро манотиқи ишғолшуда ном мебарад, мустақар ҳастанд. дар пайи низоъ садҳо танкушта ва даҳҳо ҳазор гуреза шуданд. Русия тавонист ки дар минтақа назорати низомиро ҷорӣ кунад.